салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мехоҳам имрӯз барои шумо чӣ гуна тайёр кардани белкови кремро нишон диҳам. Ба мо дар кор аст 100 грамм шакар, анами қаобе ки ами шакара пӯшонад, дар алоби пастакак мемонем. Чӣ хеле ки мебинед 2 дона тухм, ман аз зардияш ҷудо кардам. Сафедиро хуш рӯ лат мезанем то тайёр шудан шад, то сафеди ғавсакак шудан шад. Ба миксер хушрӯ карда лат мезанем. Анами хел айман тайёр шуд. анами қандови мо акуда 1 стакани хунук об мегирем. қандови мо анами ғавсакаки хушрӯ шудай. Дар стакан оби ҳатман оби хунук мегирем. Як бор якҷоя мекунем. Қошуқ қатӣ мебинем ки ғавсаки хушрӯ шудагӣ бошад. Як қошуқ мегирему 1 капли дар нами оби хунук мечаконем. Баъд ба дастмон мебинем шари ки шуд тайёр шудагиай. На айма тайёр шудай. Анамихе бояд биёяд. Анамихе ана айма шарикча шуд. Анамихе бояд биёяд. Қандови ман тайёр шудай. Ана акнун қандова мегирему кам дар анами сафеди тухм меандозему. Тез ба миксер мекобем ки ҳамин нозукиёш дар ҳамияй ки тез ки коби намешинад сафеди хушрӯ мебиёяд. анами хел кам меандозем то нимша кам меандозем. Баъд ҳамаша меандозем. анами хел тез ба миксер мезанем. ҳаракат кунем ки успед кунем. Тез ба миксер занем. кӯшиш мекунам ки хушрӯ шумода фаҳмондестам. анамихе оста кам. анамихе ма ҳамаша андохтам. тез якҷоя мекунем. ана акнун то хунук шуданаша дар ягон соату вақт нигоҳ накунед. То хунук шуданаша анамихе тез ба миксер мекобем. анамихе хушрӯ омадестай. шумоам ҳатман кунед. умедтона канда накунед, хушрӯ мебиёяд. анамихе дӯстони азиз тайёр шуд. бинед чӣ хел хушрӯ омадай. Сахтакаки хушрӯ омадай. анамиқа шудай ман. таоман ай қошуқ намеғалтад. анамихе сахтакаки хушрӯ омадай. дар ҳамин нишолаи худмон беҳад монандай. анамихе дӯстони азиз аз 100 грамм тухму 2 дона аз 100 грамм шакару 2 дона тухм анами қадар миқдор белкови крем тайёр кардан мумкинай. ҳатман шуморам тайёр кунед. раҳмат ки видеома тамошо кардед. лайкро фаромӯш накунед. дар паноҳи худо.